салому дуруд мегӯем ба ҳар яки шумо азизони дил. Ман Неъмат Салимзода бо барномаи комментшоу меҳмони шумо ҳастам. Дӯстон, инак тобистон ҳам омад. Вақти оббозиву ба серӣ аз нурҳои офтоб лаззат бурдан. Бубинед ки аллакай гармиҳои тобистон кори худро шурӯъ карданд ва ба гуфтаи баъзе аз мову шумо чӣ хуш буд ҳамон ҳавои зимистона. Лекин ман ба он нафароне ки ин ҳасратҳоро мекунанд гуфтаниам ки шояд шумо ҳамон нафаре будед ки дар зимистон мегуфтед чӣ хуш буд ҳамон ҳавои офтобии тобистона. Барои ҳамин азизон он сардиву ин гармиҳо омил ва манфиатҳои ба худ хос доранд. Пас биёед барои ҳар дам шукрона мегӯему бо аҳлу оилаи худ имрӯза барномаи комментшоуро тамошо мекунем. Тамошобинони азиз, барномаҳои ҷолиби мо ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоӣ назири Facebook, Instagram ва YouTube бознашр мешаванд. Барои ҳамин аз шумо хоҳиш мекунем то моро дар ин шабакаҳо низ пайгирӣ намоед ва албатта ба гуфти дигар блогерон лайку комментро фаромӯш накунед. Занги охир, эй садои дуриҳо, эй садои шодиҳои шӯриҳо. Азизон, дар ин ҳафта дарсҳо дар муассисаҳои таълимӣ ба анҷом расиданд ва хонандагону донишҷӯён ба таътили тобистона баромаданд. Албатта мо хонандагони дигарро боз дар моҳи сентябр мулоқот мекунем, аммо барои хонандагони синфҳои 11 ин манзара ба таври умрбод аз зиндагиашон меравад. Ба гуфтаи роҳбарони синф акнун онҳоро ба шоҳроҳи зиндагӣ гусел мекунанд. бале, дарки ин мафҳумҳо барои он хатмкунандагоне ки барои хондан ба мактаб мерафтанд ё бо дӯстони мактабиашон унс гирифта буданд ё лоақал барои ошиқон бисёр дарднок аст. вале онҳо дар миёни худ боз ҳамсинфе доранд ки фикр мекарданд мактаб мисли кӯҳе дар пушташон бор асту баъди занги охир онҳо тамоман сабук мешаванд. хатмкунандагони азиз, шахсан ман қариб 10 сол мешавад ки мактабро хатм кардам. дар ҳар ҷое ки баъдан хондаму кор кардам дӯстони зиёдеро ҳоло ҷамъ овардам, аммо ҳанӯз ҳам хумори мактабу лаҳзаҳои ширини бачагӣ аз ёдам намеравад. ҳоло ман ба шумо суҳбат дораму он ҳама давидану шӯхиҳо, лат хӯрдан аз муаллимону бардоштани курсӣ то интиҳои дарс ва ҳама шириниҳои дигар дар пеши назарам омада истоданд. аҷоибаш он ки мо дар давраи мактабӣ гӯё хело баномус будем ва пайваста барои муҳофизати духтарони гурӯҳ дар ҷангу ҷидол будем. акнун духтарҳо бояд бидонед ки баъд аз хатми мактаб дигар касе мисли ҳамсинфатон ба шумо дӯсти вафодор ва ёри воқеӣ шояд нашавад. дар давраи мактабӣ ман фикр мекунам ду чиз аз ҳама муҳим буд ки ба истилоҳ тақдири моро ҳал мекард. яке дафтари синфӣ ё ҳамон журнал ва дигаре рӯзнома. ва оё шумо медонед ки ба ифтихори занги охир дар яке аз мактабҳо хатмкунандагон шириние дар шакли ҳамон журнал омода кардаанд. корбарони зиёди шабакаҳои иҷтимоӣ аз ин чиз хушашон омадаасту ба ин идея баҳои баланд додаанд. бояд бигӯям ки воқеан садои занги охир ин садои дуриҳост, зеро баъд аз хатми мактаб дигар шумо он эҳсосоти рафтан ба мактабро аз даст медиҳед, ҳатто дӯстонатонро дигар камтар мебинед ва сарҷам шуданатон бисёр мушкил мешавад. вале дар ин миён ҳастанд гурӯҳи ҳамсинфон ё ҳамкурсон ки пайваста аз ҳоли ҳам бохабар ҳастанду гоҳ-гоҳе сарҷам мешаванд. барои мисол дар яке аз мактабҳои Ӯзбекистон гурӯҳе ҷамъ омаданд ки аз хатми мактабашон 40 сол гузашта буд, вале онҳо пароканда нашуданд. дар наворе дида мешавад ки ин хатмкунандагон ба ҳамон мактабашон рафта мисли 40 соли қабл занги камолот ташкил карданд.
вале мактаб тамом шуда, лекин таҳсил бояд идома ёбад. Аниқтарш барои хатмкунандагон боз як дунёи дигар дар пеш аст, давраи донишҷӯӣ. Ман аз таҷрибаам мегӯям ки дар он муддате донишҷӯӣ чӣ азобу машаққатҳоро накашидаам, вале бо вуҷуди ин бисёр давраи зеборо дидаам. аз ин рӯ хатмкунандагон беҳтараш ба имтиҳонҳои дохилшавӣ сахт тайёрӣ бубинед, то унвони донишҷӯиро соҳиб гардед ва худатон баъдан мебинед ки дунёи донишҷӯиерам аҷаб дунёи зебо аст. истед, бо китобро дар зери сар мондан ҳарфҳо ба маънаи шумо намедароянд. барои ҳамин ягона роҳ ин хондан аст. хатмкунандагони азиз, мо барои шумо дар ин шоҳроҳ ва дар ин мактаби зиндагӣ масири ҳамвору фатҳи қуллаҳои муродро таманно мекунем. бале, мушкил аст дурӣ аз он дӯсте ки қариб 11 сол ҳар рӯз бо шумо буд. чӣ дар вақти ханда ва чӣ дар вақти ашк рехтан ба ӯ такя мекардед. мушкил аст дурӣ аз он дугонае ки ҳамдарди шумо буду бо ҳам сирҳои ногуфтаро мекушодед. як лаҳза тасаввур кунед ки шумо чӣ гуна ба синфи як рафтед, ҳоло дигар мактабро хатм кардед. гӯё ин 11 сол мисли 11 рӯз буд. шумо мисли ҳамон донаҳое гаштед ки ба ҳар сӯй мепошанд. яке неш мезанад то дубора сарсабз гардад, вале дигаре дар зери санги сахти зиндагӣ мехушкад. барои ҳамин агар то имрӯз ба қадри ҳам расидаед, хуш ба ҳолатон, варна шитобед то дер накунед. шояд шумо ҳам аллакай огоҳ ҳастед ки дар пойтахти кишварамон бори аввал мусобиқаи байналмилалии гран-прии душанбе оид ба ҷудо доир шуд ки дар он ҷудокорони беш аз 40 давлат иштирок карданд. фонди ҷоизавии мусобиқа 100 000 евроро ташкил медиҳад ки бар асоси охирон хабарҳо тими ҷудои тоҷикистон дар ду рӯзи аввали гран-прии душанбе 5 медал, 1 тилло, 2 нуқра, 1 бринҷӣ ба даст оварданд. то омода кардани барнома рақобатҳо идома доштанд. дар ин рӯзҳои гарми тобистон яхмоз серхаридортарин чиз шояд бошад ва дар гӯшаву канори шаҳр ин нуқтаҳоро дидан мумкин аст. биёед ман дар бораи қимматтарин яхмоси ҷаҳон бароятон каме маълумот медиҳам. дар япония қаннодон ним соли вақти худро барои омода кардани як яхмоз сарф карданд, зеро онҳо дар ин муддат яке аз яхмозҳои қимматтарини дунёро офариданд. онҳо таркиби ин яхмозро аз компонентҳои нодире тартиб доданд ва арзиши он ба $6,500 баробар гардидааст. ва ҳамин яхмоз аз ширкати келато ҳамчун қимматтарин ба китоби рекордҳои гиннес низ ворид шудааст. агар ёдатон бошад, мо дар барномаҳои аввали худ ишора карда будем ки анҷелина ҷоли барои гирифтани иҷозатномаи бренди муди худ давтоз дорад. ӯ хонаи муди худро бо номи ателер ҷоли кушод. дар ин хона дӯзандагони касбӣ аз тамоми дунё ҷамъ шуданд ва ателер ҷоли ҷои шахсони бо табъи боло гуфта мешавад. ҳамин тавр ҳар нафаре ғояи либосҳои худро пешниҳод менамояд ва тарроҳон дар асоси хоҳиши харидор онро ба шакли олӣ тайёр ва пешниҳод менамоянд. анҷелина ҷоли ҳунарпешаи муваффақ ва сарпарасти чандин созмонҳои хайриявӣ навиштааст ки дар олами муд навгонӣ ворид карданист. дӯстон, бароятон ҷолиб нест ки аз ҳаёту зиндагӣ берун аз майдони бокси Мавзуна Чориева чизе гуфта бошем. пас инро бидонед ки бо як истакон об шустани рӯй барои Мавзуна ин беҳтарин ороиш ба ҳисоб мерафтааст. ба гуфтаи ин зан аз косметика истифода набурдааст ва шавҳараш ҳам ӯро ҳамон гунае ки ҳаст қабул дорад. Мавзуна Чориева ҷоизадори ҷои сеюми бозиҳои олимпии тобистона дар соли 2012 аз рӯи намуди бокс аст. рости ман ҳам дар аввал ҳамеша аз ҳоли шавҳари ӯ хавотир будам ки бо ин гуна варзишгар, он ҳам боксёр, чӣ гуна баъзе нофаҳмиҳои зиндагиро ҳал мекунед. вале ҳоло фаҳмидаму дилам ором гирифт, зеро ба гуфтаи Мавзуна Чориева ӯ низ варзишгар аст. чун Мавзуна дар ҷое ишора кардааст ки онҳо дар толори варзишӣ якҷо машқ мекардаанд. шояд шумо ҳам ба чунин ҳодисаҳо рӯбарӯ шуда бошед. ба ошхона мераведу аз китоби меню акси хӯрокеро мебинед ки бисёр дилкаш аст ва онро фармоиш медиҳед, вале вақте хӯроки аслиро мебиёранд қариб дигар чиз аст. акнун биёед дар зери ин навор дар шабакаҳои иҷтимоии мо фикри худро нависед ки оё шумо ҳам ба чунин ҳолат гирифтор шудаед ё не, ва бидонед ки ин мушкилӣ ҳам рӯзе ҳал хоҳад шуд, зеро як ширкати амрикоӣ дастгоҳеро сохтааст муштариён пеш аз
фармоиш ҳамон хӯроки худро дар шакли 3D мебинанд. Ин дастгоҳ тарзе нишон медиҳад ки гӯё воқеан хӯрок дар назди шумо аст. дӯстон, агар ёдатон бошад, дар ҳафтаҳои гузашта Гуласал Пулотова консерти чандбастаи худро баъд аз 5 сол ташкил кард. ӯ дар як суҳбат мақсади ташкили консертро шарҳ дода, бо гила аз баъзеи мардҳо гуфта, ки ҳоло аз баъзеи онҳо номи мардӣ мондаасту бас. гап сари қиссаи ҳаётие меравад, ки худи Гуласал аз забони қаҳрамонҳо шунидааст. яъне зану кӯдаке ба ӯ шикоят карданд, ки падари хонадон ба Русия рафта на танҳо аз ҳоли фарзандон намепурсад, балки ҳатто ҷавоби зани худро додааст. ин чиз боис шудааст, ки сароянда консерт ташкил кунад ва дар он суруди "Худо бояд ки мардҳо мард бошандро" сароидааст. дӯстон, чанде пеш Муҳаммад Наимов бо ташкилоти бонуфузу UFC шартнома ба имзо расонид ва рақобати дебютиашро 4 июн муқобили Ҷейми Маларки аз Австралия дар Лас-Вегас доир кард. Маларки пуртаҷриба дар раунди аввал пешсаф буд ва дар раунди дуюм ҳам сар намефаровард, аммо Муҳаммад Наимов ҳарифашро бо як зарбаи нокаунт ба замин хобонда бар сараш чанд зарбаи тоҷикӣ мезад, ки довар бозиро қатъ кард. ҳамин тавр бозӣ бо ғолибияти ҷавони тоҷик ба анҷом расид. дар ин мусобиқа Лоиқ Раҷабов ҳам ба майдон баромада дар 3 раунд бо ҳарифаш Ҷон Кастанеда рақобат кард. дар давоми бозӣ Муин маҳорати хуб нишон медод, вале бахт ин дафъа ба рӯяш нахандиду ӯ мағлуб шуд. бояд гуфт, ки то имрӯз ба ташкилоти байналмилалии UFC аз Тоҷикистон Нурулло Алиев, Лоиқ Раҷабов, Муҳаммад Наимов ва Муин Ғафуров қарордоди ҳамкорӣ ба тасвиб расонидаанд. барои гурӯҳи Stray Kids ин муждаи нек аст, ки суруди онҳоро дар YouTube беш аз 400 миллион маротиба тамошо карданд. ин суруд Goods Menu ном дошта аввалин сурудест, ки чунин рақамро соҳиб шудааст. бояд гуфт, ки гурӯҳ ин хип-хоп сурудро қариб 1 сол пеш нашр карда буданд. дастоварди дигари Stray Kids ин ба таври рекордӣ фурӯши албоми 5 ситора мебошад. онҳо дар як рӯз қариб 1,4 миллион нусхаи албомро фурӯхтаанд. дӯстони азиз, бо ҳамин мо барномаи навбатии худро низ ба анҷом расонидем ва бовар дорем, ки ба шумо чизе дода тавонистем. барномаҳои мо пайваста дар YouTube, Instagram ва Facebook бознашр мешаванд. барои ҳамин моро дар ин саҳифаҳо пайгирӣ намоед. мо дар барномаҳои баъдӣ низ хабарҳои дигари шоу-бизнесро гирдоварӣ менамоем. пас то барномаҳои баъдӣ, хайр.